ассалому алайкум дӯстони азиз, созаи назен саломатиё хубай. Боз ҳам пеши апаи Оиша рафтестем. Духтарако аксияи навбати сар додагиам, баъд бо бурои навинкашон омадагиай. Апаи Оишара ҳама мешиносаина. Духтаро дидена, якум дарвозаи пажарка дромадем, дасти рост мегардем, чорум қатор. Ина марҳамат, инами дасти рост ки гаштем, духтаро ҳисоб кунен, чорум қатор мегардем то охирша мерем. хулоса апаи Оиша бурои навовардаи тамошобино аксия эълон кардагиам бурои навинкара 100 сум 120 сомон, баъд бо иҷода дора 80 сума. хулас тамошо кунен, ман дигароша навор карда ҷудогона бо мепартом. ҳатман пайгирӣ кунен. дидена тамошобино, мана чорум қатор медроем. инами чорум қаторай. ҳамин чорум қатора дӯстони азиз то охира меравем. дукони рақами 73, контейнери рақами 73 дай апаи Оиша мерем. бо аз наздик ман шумода нишон метам буракҳои навинкашона. дидена духтаро, чорум қатора то охира омадем. мана марҳамат, баъд аз инами пардаҳо ҷои апаи Оишаяй. тамошобино бори навинка овардагиай апаи Оиша. чӣ хеле гуфтум, баъд бо аксия сар додагиай. на киртора диден духтаро, иққа киртои фасон жимпиракҳои хушрӯ ҳамаи ҳамино аксия шидагиай. ина контейнери рақами 73 духтаракҳои хушрӯ аксия мепирсиден. марҳамат, аксияи грандиозне дар ҷои апаи Оиша рафтестай. бовар мекунен инамҷо чизе ҳастай ку 100 сомон 120 сомон шидагиай. қиматаш 150 сомон ай. 120 беҳтарин. ина марҳамат, ҷои апаи Оишара касе намедона. биёен бозори Корвон тарафи пажарка. марҳамат духтаракҳои хушрӯ, тарафи пажарка якум дарвоза ки ворид гаштен, дасти рост чорум қатор мешава. киртора фасони шадиден, кирта двойка, ҳар он чизе ки мебинен бо нархҳои дастрас айни замон пешниҳод шидеста. ина болопӯшакҳошона бинен, чихел хушрӯ, киртоошона бинен. инамиҷа ҳамаш 120 сомон ая. ина ози духтарако бо двойкаошонам нишон метиҳам. дидена духтаро, чихел хушрӯ. медонен чанд сум? 120 сомон. марҳамат, ҳамаи рангош ҳастай. кадом меша мегирем фасонча, ҳамаш нархҳо 120 сомон. ина қисми болора платиёра диден духтаро, чихел фасонай. ваёрам 120 сомон, 120 сомон кардан. ана баъд ина модел ҳаста 120. ҳаму ая ира светкошай духтарако. марҳамат, ина платиёи вечерниам дар кортон боша. апаи Оиша барои шумо оварда 120 сомон. ина двойкаора диден чихел хушрӯбай. кан як бор двойкаи вая нишон тие, юбка дора. ина бинен духтарако, диден 120 сомон амиям. ва ира бинен чихел хушрӯ. ҳамаи бо нархи дастрас пешниҳод шидагиай. тамошо бидони азиз, ина арганзоҳои фасон кадом меша мегирен, ҳамаги 120 сомон. аз ин тараф як бурак нишон тем. ина ёшонамон хушрӯай духтаро, бинен 120 сомон. иҷада бо инчунин нусхаҳои ипек ҳастай. инош ҳам 120 сомон. киртои фасони паплинак. мана кадом меша мегирен ина моделакҳои фасон. пас пеши апаи Оиша биёен. бозори Корвон тарафи Тилло бозор. беҳтарин интихоб дар иҷа шуморо интизорай. тарафи пажарка духтаро, бахшиш, тарафи пажарка якум дарвоза мешава. якум дарвоза ки ворид гаштен, чорум қатор. ҷои апаи Оиша чорум қатор духтаро, дасти рост 73 контейнер. ҳамин бая духтаро, ҳамин чорум қатор ки ворид гаштен ку то охира биёен. ҳамин қатора то охира мира биёен. 73 контейнер ҷои апаи Оишара меёбен. апаи Оишара аллакай ҳама медона. апаи Оиша апаи замираро учашай. ина марҳамат, ино фақат распродажа мефурӯшанд бо нархҳои дастрас. киртои нами беҳад хушрӯра. ина марҳамат, касе киртагирай духтаро. айни замони намҷо чӣ киртае ки мебинен, киртаям аст, двойкаям аст, ҳамаша нархҳошона 120 сомонӣ кардагианд. бинен киртаакҳо да гап нест, беҳад хушрӯчаянд. бозори Корвон даянд, тарафи пажарка. марҳамат, биёен якум дарвоза. тарафи пажарка духтаро, якум дарвоза, дасти рост чорум қатор. ҳамин чорум қатор ки дромаден ку духтаро, то охира биёен. чорум қатора 73 контейнер. ҷои апаи Оиша очаи замираяй. марҳамат духтарако, ина беҳтарин вариантҳо иҷода киртои фасон доранд. ина сангчадоро, бесанго, ина иҷода бу двойкаҳо. хулас ҳар он чизе ки мебинен ку ина 120 сомон. ана ваёям ҳамин нархай.
вай иҷода бо 100 сомонаи ҳам доранд. Ина ёра нигоҳ кунед, ино 120 сомон, ино 100 сомона. Ина иҷодам бо 100 сома ҳастай. Духтарако киртои фасон овардагай апай оиша хостум шумо да навор гирим. Як борак бинен чӣ хушрувай. Медонен и ҳам мешава ки ҳам кирта пушен, ҳам боло пушбарин пушен хушрувай. Сабуки тобистона нархошон медонен чанд сом? 100 сомон. Шок. Диден духтарако барои шумо ина 100 сомони успет кунен ки тамом нашава. Кадомишам мегирен инамино 100 сомонай. Ана иҷода бо инаи моделшам ҳастай. Диден духтарако 100 сомон. Бозори Корвон даяй апай оиша. Баъд размерои батал мепурсанд. Калон великан хушру инаҳа. Апай оиша овардагай нархаш ҳамагӣ 100 сомон. Марамат апай оиша очаи апай Замираи духтарако ҳама медонам ба фикрам. Ина духтаро ҷои Замира саршавии ҳами чорум қатор даяй. Ҷои очашон боша охири ҳами қатор даяй. Тарафи пажарка якм дарвоза чорум қатор. Ҳами чорум қатора то охира биёен 73 контейнер. Мана чӣ намуд киртае ки дидестен барои шумо ҳамагӣ 100 сомон кардаган. Инаи платьёра диден мана аз инам чанд рангай ҳаминора ҳамаша 100 сомонӣ кардаган. Бовар мекунен духтарако. Мана аднатони киртоора мепурсен. Биёен ина аднатони кирта спорт стил ним чизе ки мебинен ҳамагӣ 100 сомон шудагай дар ҷои апай оиша. Мана ва ёра бинен чихо хушру. ҷо чӣ намуд двойкае ки мебинен ку духтаро дидена медонен чанд сом? 100 сомон. Марҳамат ҳамаш 100 сомонӣ дар ҷои апай оиша. Очаи Замира духтаро марамат бозори Корвон. И тарафам 100 сомия. Ина мино ҳамаш 100 сомонӣ. Ҳоз бо и қисмам нишонтон метим ва ёям 100 сомонай. Бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза даян духтарако марҳамат якм дарвоза дасти рост чорум қатор. Чорум қатора то охира биёен. Ина двойкашам ҳастай. Мана нигоҳ кунен инҷо ҳамаш 100 сомонӣ шудагая. Эва ҳамиам 100 сом. Хушру. Ина 100 сомон. 73 контейнер чорум қатор охиронаш мешавад. Дасти рост якм дарвозаи пажарка 73 контейнер. Доставка надоранд духтарако. Биёен ай пеш худтон бинен. Ина нигоҳ кунен. Иҷода ҳамаи чӣ ҳастай. Ина халатора чанд сум каден апа? Халатоям ҳастай. Ҳама намудаш 120 сомон. успет кунен ки тамом нашава. Нигоҳ кунен ҷои апай оиша омадагем. Ҳама янами киртора 70-80 сум кадияна. Инаи жимпиро 70 сум. Ина жимпиракои хушру 70 сомон. Анахе киртаако боша 80 сомон. 80 сомон кадомеша мегирен 80 сомони акция рафтестай. Бозори Корвон ира бинен. Бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза духтаро дасти рост марамат чорум қатор. Дасти рост чорум қатор ки дромаден то охира биёен 73 контейнер ҷои апай оиша. Апай оишара ҳама медона очаи Замира. Ина марамат инами охири ами қаторда охири ами чорум қаторда 73 контейнерда анами хел киртаву жимпиру распродажои фасон мефурӯшанд. Ина иҷода бо 100 сомон 120 сомонаям дорана. Ина ёра чанд каден? Жимпиро 150 сом. Ина жимпиракои хушру доранд. Ина 150 сомон. Боло пушак, жимпир, хулоса чизе ки мебинен апай оиша ҳамаи ҳамиёра арзон кардагай. У тарафам айшмояя. Ози инаи тарафам нишон метам як бурак биненда. Мана диден духтаро ҳамаи ҳамино даҳози акция рафтестай. Кадом меша ки мегирен бо нархҳои дастрас. Нархҳо нигоҳ кунен 120 сомон. Ина 120 сомон диден чӣ хушру 120 сомон бо иҷода 100 сомонаш кадомай? Ина ё то ина иҷора 120 сомонай то инаи нигиндорора аи тарафаш боша 100 сомонай ва ина ёям 100 сомонай. Хушру духтаро ҳатман пеши апай оиша биёенда духтарако ҳамаи ҳамина акция эълон кардиян. Ина 100 сомон дарози хушру двойкачои фасонак. Мана кадомеша мегирен 100 сомон успет кунен ки тамом нашава. Инаи поёндаям ҳастай. Ина диден духтаро двойкои фасон дар ҷои апай оиша медонен чанд сум шудай? 100 сомон. Ина ҳам белмандош ҳастай ҳам арганзаш ҳастай. Грандиозна акция рафтестай успет кунен ки тамом нашава.
бозори Корвон, тарафи Тилобур, тарафи Пажарка, якм дарвоза духтаро. Якм дарвоза ки дур омадем ку дасти рост инеҷа киртоям ҳастай. Ҳамаи чӣ овардагиан охир бо нархҳои дастра 100 сомон бовар мекунен. Бозори Корвон, тарафи Пажарка, якм дарвоза дасти рост чорум қатор. Ҳамин чорум қатора то охира биёен 73-м контейнер ҷои апаи Оиша. Нигоҳ кунен. Инеҷада бо 80 сомаям доранд. Диден духтарако? Ана баъди ин жимпирошон нав омадагия барои хитон агар гирифтанӣ бошен, барои модаротон гирифтанӣ бошен. Ёра чанд каден? Ина 150 сомон. Марҳамат. Тамоми намудаш ҳастай. Баҳад арзон. Инаи алипако ду тарафаи духтаро. Мана ҳам безрукавка мешава, ҳам ду тарафа мепӯшенша. Ҳам беҳад арзон охи 150 сомон. Доставка надоранд, фақат метонен омада аз наздик тамошо карда харидорӣ кунен. Остиндор беостин ҳама намудаш ҳастай.